ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи гуфт ки муҳорибаи навбатии худро танҳо зидди Ислам Махачев гузаронидан мехоҳад. агар ки UFC муҳорибаи Ислам зидди Оливейраро ташкил кунанд, пас ма бо ғолиби муҳорибаи онҳо моҳи сентябр ё октябри соли оянда ҷангида метавонам. интизор шудан барои ман ягон мушкилӣ надорад. ман ин вақтро барои боз ҳам ба қувват кардани худ сарф мекунам. тобоварӣ ва малакаҳои худро сахттар мекунам. чӣ қадар вақте ки дар кор шавад, ҳамон қадар вақт интизори муҳорибаи унвонӣ мешавам ва ҳама ин вақт боз ҳам ба қувваттар шудан мегирам. ҳозир ягон касе нест ки ман зидди ӯ муҳориба гузаронам. ман ҳамаи кори даркориро кардам. аввал 8-ум рақами рейтинг Рафаэл Физиевро шикаст додам ва баъд Дастин Пориеро. барои ҳамин дигар чӣ кор карданамро намедонам, гуфта аз Гейҷи. ва дӯстон, дар ҳақиқат Гейҷи сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. бале, ӯ дар муҳориба зидди Оливейра шикаст хӯрд, аммо баъд 2 ғалаба ба даст овард. Оливейра бошад имконияти худро аз даст дод. акнун ташкилот бояд ки ин имкониятро ба Гейҷи диҳанд. худи шумо дӯстон муҳорибаи Ислам зидди Гейҷиро дидан мехостен ё ин ки Ислам зидди Оливейра? фикротонро нависен. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер бо чемпиони пешинаи вазни ним миёна Камаруддин Усман муҳориба гузаронидан мехоҳад. оё Усман дар вазни миёна мемонад ё не, ман намедонам, аммо ин муҳорибае ҳаст ки барои ман шавқовар аст. ман зидди Камару дар вазни миёна муҳориба гузаронидан мехоҳам. фикр мекунам ки ин муҳорибаи хуб мешавад. онҳо оиди Камару чӣ нақшаҳо доранд, ман намедонам, лекин фикр мекунам ки чунин ҷангвар ба монанди Усман сазовор аст ки бо ҷангварони топи вазни миёна муҳориба гузаронад. умедвор мешавам ки Камару дар вазни миёна мемонад. дар вазни миёна мон бародар, ин ҷо хеле шавқовар аст, гуфта аз Уитакер. генерални директори UFC Дана Вайт боварӣ дорад ки Ислам Махачев бо мурури замон ситораи калони UFC шуда метавонад ва гуфт ки боварӣ надорад ки Ислам дар сояи Ҳабиб аст. ман намедонам ки ӯ дар ҳақиқат дар сояи Ҳабиб аст ё не. рӯзҳои истироҳатии гузашта ӯ дар роҳи дуруст қадам гузошт. ӯ бо ғалабаи худ ҳама баҳсҳо, ҳама саволҳоро маҳкам кард ва дар ин ҷо баҳона кофта намешавад ки муҳориба то 3-ум ё 4-ум раунд рафт ва Волк аз сабабе ки лагери тамринии пурра надошт шикаст хӯрд. ӯ ба муҳориба баромад ва дар 1-ум раунд ғалабаи дурахшон ба даст овард. зидди чунин рақиби сахт ба монанди Волкановский аз ин дида ғалабаи дигарро тасаввур кардан душвор аст ва шумо ягон маротиба дидагӣ набудем ки бо Волкановский чунин корро карда бошанд. агар ки Ислам рақибони худро шикаст додан гирад, пас як рӯз не як рӯз ӯ ситораи калон мешавад. эҳтироми ман ба Ҳабиб, аммо Ислам дар вазни сабук дар ҳимояи камарбанд рекорд гузошта метавонад ки пеш аз ӯ ягон ҷангвари вазни сабук мондагӣ набуд, гуфта аст Вайт. хотиррасон мекунем ки рекорд дар ҳимояи камарбанд дар вазни сабуки UFC 3 то аст. аз 3 маротиба зиёд ягон чемпиони вазни сабук камарбанди худро ҳимоя кардагӣ нест. ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов камарбанди худро 3 маротиба ҳимоя кардааст. Ислам бошад аллакай 2 маротиба камарбанди худро ҳимоя кард ва ӯ дар ҳақиқат метавонад ки рекорди нав монад. барои ин корро кардан ба ӯ боз 2 ҳимояи камарбанд дар кор аст. ба фикри шумо дӯстон, Махачев ин корро карда метавонад ё не? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.